Салому алайкум. Дарси ҳафтуми мо бошад истифодаи расмҳо дар забони HTML. Дар самонаҳое ки расм набошад, он самона маънӣ надорад. Бисёр хуб мешавад ки дар вебсайтҳоямон аз расмҳо ҳам истифода бибарем. Расмҳои барои вебсайтҳо офаридашуда бояд зебо, баландсифат ва мазмундор бошанд. намуди файлҳои расмӣ, яъне ҳамон форматҳои расмҳо. вақте ки расм барои вебсайтҳо тайёр карда мешавад, донистан зарур аст ки вебсайтҳоро миллион хонандаҳо аз канорҳои гуногуни дунё мебинанд, яъне менигаранд. расми дар вебсайтҳо ҷойгир буда, дар файле ки намудашро ҳамаи ин компютерҳо мешиносанд, бояд сохта шавад. дар замони ҳозира 4 намуди файли расмӣ беҳтарин барои вебсайтҳо истифода мешавад. номҳояшон бошад JPEG, GIF, PNG ва SVG. пас шумо бояд дар вебсайтҳоятон аз ин намуди файлҳои расмӣ истифода бибаред. гузоштани расм дар вебсайтҳо зарраи ҳам мушкил нест. барои гузоштанаш бошад мо аз теги имеҷ ва хусусияти source истифода мебарем. ҳуҷҷати вебамонро бо таҳриргари матнӣ мекушоем. тегҳои дарси гузоштаро пок мекунем. баъд дохили h1 менависем кор бо расмҳо дар забони HTML. акнун дар сатри дигар бошад, теги имеҷро мекушоем ва ин теги тоқ мебошад. баъд аз номи тег хусусияти source-ро мекушоем баробар нохунак ва дохили қимати source суроғаи ҳамон папка ё ҳамон расмро ҷой медиҳем. ман дохили папкаам як папка бо номи расм сохтаам ва дохилаш якчанд расми дигар гузоштаам. ҳатман номи папка ё номи расмҳоро бо забони лотинӣ нависед, бисёр хуб мешавад. акнун дохили қимати хусусияти source бошад, мо аввал номи папкаро ҳамроҳ мекунем расм ва хати каҷро мегузориму баъд номи ҳамон расмро ҳамроҳ мекунем. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем ва бо муроргар мекушоем. чӣ хеле ки мебинед расми мо намоиш дода шуд, ягон мушкилӣ нест ва метавонед дар ин расм аз хусусияти тайтл ҳам истифода бибаред. баъд аз нохунак якҷоя мегузориму хусусияти тайтлро ҳамроҳ мекунем. тайтл баробар нохунак. бисёр хуб мешавад ки номи ҳамин расмро гузорем. чашмаи зебо. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем, бармегардем ба муроргар, тугмаи абнавиро пахш мекунем. чӣ хеле ки мебинед ягон тағйирот нашуд, аммо мушро болои расм барем. ҳамон матни дохили қимати хусусияти тайтли будаи моро намоиш дод. бисёр хуб мешавад аз хусусияти тайтл истифода бибарем ва ҳатман қиматашро мувофиқи ҳамон мавзӯъ номгузорӣ кунем. ин барои мошинҳои ҷустуҷӯӣ бисёр кӯмак мекунад. ҳангоме ки расми мо суроғааш хато ё аз папка надониста пок мекунем ё номашро тағйир медиҳем, чӣ бояд кард? дар асл чунин шиданаш ҳамон вақте мешавад ки муддати чанд сол шумо дар вебсайтҳоятон намудҳои зиёд ҳамроҳи расмҳо гузоштаед. он вақт намедонед ки кадом расм ба кадом мавзӯъ тааллуқ дорад. ҳатман донистани мо зарур аст. ҳама кор дар вақташ ба фоидаи мост. ҳатман коре кунем ки дар муроргар ягон нишонааш бимонад.
мо аз хусусияти alt ки ба пуррагӣ алтернативни текст хонда мешавад истифода мебарем. баъд аз хусусияти тайтл мо хусусияти altро ҳамроҳ мекунем. баробари нохуна номи ҳамин расм ё папкаро нусхабардорӣ карда дар дохили қисмати alt ҳамроҳ мекунем. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем, бармегардем ба амаловгар, тугмаи абонентро пахш мекунем. чӣ хеле ки мебинед ягон тағйирот нашуд, мушкилие нест. ва агар мо аз қимати хусусияти source як ҳарфи расмро пок кунему ҳуҷҷатамонро сабт кунем, баргардем ба амаловгар, он гоҳ мебинед ки расми мо нопадид шуду бар ҷои расм қимати хусусияти alt намоиш дода шуд. ва мо аз ин ҷо метавонем муайян кунем ки бояд номи расм чунин бошад: папкаи расм чашмаи зебо .jpg. бармегардем ба таҳриргар ва чӣ хеле ки мебинед мо ҳарфи иро пок кардем. ба ҳолати аввала агар баргардонему сабт кунем, баргардем ба амаловгар, тугмаи абонентро пахш кунем, чӣ хеле ки мебинед бе ягон мушкилӣ намоиш дода шуд. ҳатман аз ин хусусияти alt ҳам истифода бибаред. чӣ хеле ки мебинед боз просмотред код кунем. дар ин ҷо ҳам дида метавонем ки дохили қимати хусусияти alt будаи мо чӣ нависонда шудааст ё ин ки қимати хусусияти тайтли мо. аз ин ҷо ҳам дида метавонем. барои тағйир додани тақсимоти расм яъне андоза мо аз хусусияти видth барои дарозиаш ва барои баландиаш бошад аз хусусияти height истифода мебарем. акнун баъд аз хусусияти alt мо хусусияти widthро мекушоем баробар ва қиматашро бошад бо 250 пиксел муайян мекунем. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем, бармегардем ба амаловгар, тугмаи абонентро пахш кардем. чӣ хеле ки мебинед расми мо андозааш хурд шуд ва метавонед барои баландиаш аз хусусияти height баробари нохуна бо 300 пиксел ҳуҷҷатамонро сабт кунем, баргардем ба амаловгар, тугмаи абонентро пахш кунем. чӣ хеле ки мебинед андозаи расми мо тағйир ёфт. биё хубтараш қимати хусусияти heightро бо 200 пиксел муайян кунем. бе мушкилӣ андозаи расм тағйир ёфт. агар шумо хоҳед расмро ба тарафи рост гузаронед, аз хусусияти align right қиматашро right мегузарем, яъне ба тарафи рост гузаронида шавад. чӣ хеле ки мебинед бе мушкилӣ ба тарафи рост омад. ва агар left кунем, агар қимати хусусияти alignро left кунем, боз ба ҳамон ҳолати аввала, яъне ба тарафи чапи саҳифа расм равона мешавад. агар мо хусусияти alignро бардорем, ба тарзи худкор расм аз ҳамон тарафи чап меистад. ин буд дарси ҳафтуми мо. агар худо хоста бошад, баъд ба анҷом расонидани омӯзиши забони html кӯшиш мекунам ки омӯзиши cssро тарзи истифодабариашро ба навор
бигираму дар шабакаамон гузорам. Баъд доир ба хусусиятҳои css ки барои расмҳо истифода мешавад кор ва суҳбат кунам. Ин буд дарси ҳафтуми мо. Дарси баъдӣ бошад ҷадвалҳо дар забони html. То дарси баъдӣ худо нигаҳбонатон бошад. моро пайгирӣ намоед.